салом алейкум. 11 июни соли 2024 аз ҳавли худо ман шумо дарахти фундугро нишон медиҳам. ҳамин дарахти фундук аст, тахминан 5-6 сола аст. дар баҳра 2 солаш даромадагӣ, лекин салҳози камбасо аст сабаби надоштани рафиқ опилитил. Я худаш тоқа аст. бояд дига шинондан дар кор ва ман ҳозир ба шумо меваҳояшро нишон медиҳам. мана меваи фундук. ана инҷо бастагӣ аст. ин меваи фундук мебошад. худо хоҳад ман ина рафиқ ёфта шинонам, баъд бисёри гад мебандад. 1 кило фундук 80 сомонӣ, оптон 60 сомонӣ, 120 сомонӣ дар бозор. мефурӯшанд. фундукро ман Россия овардаги будам. кадом сорт аст намедонам, лекин хай меваҳо бастагӣ. меваҳо бастагӣ имсол мегӯям ку опилитил надорад. опилитил медошт агар ин ниҳоят бисёр мебаст. хай кани имсол бо опилитил аз бехи худаш гирифта шинонам, аз бехи худаш бача бисёр кардагӣ ва гирифта дуртар мешинонам то мана ин меваҳояш то ин рафиқ пайдо кунад. рафиқ пайдо кунад агар баъд бисёр мебандад опилитил. мана мевааш. боз мана мевааш. хахи анча мева бисёр дорад. худо боло як дарсахонда дорад. лекин моро қаноат намекунонад. мо бояд ино рафиқ шинонем албатта. мана меваҳояш. ана мевааш. таневаи бисёр дорад болода. анам ҷӯрон азиз, ин буд дарахти фундук. дар панои худо бошед.